4 декабр раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи навбатии шуро ва ҷаласаи пленарии 15-уми Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ ба шаҳри Москваи Федератсияи Русия ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Внукова раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси Думаи Давлатии Маҷлиси Федералии Федератсияи Русия ва дигар намояндагони расмӣ истиқбол гирифтанд. Дар ин сафар раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро раисони як қатор кумитаҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамроҳи роҳбарони ҳайатҳои парламентии иштирокдорони чорабиниҳои Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ аз маркази фарҳангиву маърифатии Заряди шаҳри Москва боздид ба амал оварданд. Маҷмаи нодири табиию фароғатии Заряде дар маркази таърихии шаҳри Москва дар шафати қасри Кремл дар майдони 13 гектар аз рӯи консепсияи манзаравию меъмории гурӯҳи коршиносони байналмилалӣ бунёд ёфта соли 2017 дар ҳошияи таҷдили 870-солагии Москва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. Нимаи аввали рӯзи 5 декабр дар доираи сафари корӣ ба Федератсияи Русия раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Москва бо роҳбарони ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокдори чорабиниҳои Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ дар маросими гулчанбаргузорӣ дар назди ёдгории аскари номаълум ва гиромидошти хотираи қурбониёни ҷанги мудҳиши солҳои 1941-1945 иштирок намуданд. 5 декабр дар шаҳри Москва дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Думаи Давлатии Маҷлиси Федералии Федератсияи Русия Вячеслав Володин мулоқот намуданд. Зимни суҳбат вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Русия аз ҷумла робитаҳои байнипарламентии ду давлат баррасӣ гардид. Ҷонибҳо бо қаноатмандӣ таъкид намуданд, ки мулоқоту музокироти доимии байнидавлатӣ дар сатҳи роҳбарони ду давлат ба раванди рушди мунтазами ҳамкориҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия, инчунин таҳкими заминаҳои ҳуқуқии муносибатҳои дуҷониба мусоидат менамоянд. Нимаи дуюми рӯзи 5 декабр раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия дар ҷаласаи шуро ва ҷаласаи пленарии 15-уми Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. ҷаласаи шуро ва ҷаласаи пленарии 15-уми Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ таҳти раёсати раиси Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ, раиси Думаи Давлатии Маҷлиси Федералии Федератсияи Русия Вячеслав Володин доир гардида дар кори он роҳбарони ҳайатҳои парламентии давлатҳои аъзо масъалаҳои мубрами фаъолияти созмон ва рӯзномаи кори шӯрои Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъиро мавриди баррасӣ қарор доданд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни суханронӣ таъкид намуданд, ки дар марҳилаи таърихии 30 соли ба имзорасонии Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ ва 20 соли таъсисёбии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъӣ ҳамкориҳои давлатҳои аъзои ин созмони бузурги минтақавӣ дар асоси меъёрҳои муштараку якдигарфаҳмӣ сатҳу сифати нав гирифта таҷрибаи назараси байнидавлатӣ, байниминтақавӣ ва байналмилалӣ ҷиҳати муқовимат ба хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир ба даст омадааст. дар ин замина муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи аъзои шӯрои Ассамблеяи парламентии Созмони Аҳномаи Амнияти Дастаҷамъиро ба вазъи мураккабу авҷи муноқишаҳо ва афзоиши хатару таҳдидҳои рӯзафзуни терроризму экстремизм, ки ба рушди минбаъдаи давлатҳои ҷаҳон таъсири манфӣ мерасонанд, ҷалб намуда вобаста ба вазъияти мураккаб дар Афғонистон бори дигар зарурату аҳамияти таҳкими ҳифзи сарҳади давлатии Тоҷикистону Афғонистонро
ҳамчун сарҳадоти ҷанубии минтақаи созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ таъкид доштанд. Муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо натиҷагирӣ аз давраи раёсати ҷумҳурии Арманистон дар созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ ҷиҳати анҷоми корҳои босамару назарраси он дар давраи раёсат дар созмон изҳори сипос намуда, ҳамчунин ба ҷониби ҷумҳурии Беларус омодагии ҷониби Тоҷикистонро барои мусоидат баҳри татбиқи ҳадафҳои муштараки байнипарламентӣ дар давраи раёсат дар созмон иброз доштанд. бо натиҷагирӣ аз кори ҷаласаи шӯро ва ҷаласаи пленарии 15-уми ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ як қатор санадҳо қабул карда шуд. аз ҷумла ҷиҳати наздикшавӣ ва ҳамоҳангсозии қонунгузории миллии давлатҳои аъзо, як қатор тавсияҳои қонунгузорӣ дар бахшҳои мудофиа ва амният, таъмини ҳифзи равандҳои электоралӣ оид ба муқовимат ба хавфҳои тақсимоти беназорати дороиҳои виртуалӣ қабул карда шуданд. ҳамчунин дар ҷаласа нақшаи кори ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар соли 2023 ҷонибдорӣ гардида, сметаи даромадҳо ва хароҷоти таъминоти фаъолияти созмон барои соли оянда тасдиқ карда шуд.